хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 18 январ дар Паём ТВ. дар ҷаласаи ҳайати мушовираи вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаҳои бартараф намудани камбудиву норасоиҳои соли гузашта ва боз ҳам беҳтар кардани фаъолият дар соли равон баррасӣ шудааст. дар ҷаласа оид ба ҷамъбасти натиҷаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон ва фаъолияти вазорат дар соли 2022 ва вазифаҳо то 6 моҳаи якуми соли 2023 таҳти раҳбарии вазири рушди иқтисод ва савдо Завқи Завқизода, мушовири бахши ёрдамчии президенти Тоҷикистон оид ба масъалаҳои иқтисодӣ Иноятулло Қосимзода, раҳбарони воҳидҳои сохторӣ, раҳбарони муассисаҳои зертобе, намояндагони тиҷоратии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия, Қазоқистон, Чин, Ӯзбекистон, Туркия, Олмон иштирок намуданд. зимни ҷаласа Завқи Завқизода ҷиҳати бартараф намудани камбудиву норасоиҳо ва боз ҳам беҳтар кардани фаъолият дар соли 2023 ба масъулин супоришҳо дод. дар охири ҷаласаи ҳайати мушовара вобаста ба масъалаҳои баррасишуда қарорҳои дахлдор қабул гардиданд. соҳаи энергетикаи Тоҷикистон аз нигоҳи партовҳои газҳои гулхонаӣ яке аз тозатарин дар ҷаҳон ба шумор меравад. дар ин бора дар гузориши нави Бонки Осиёи рушд дар бораи дурнамои рушди энергетикаи кишварҳои Осиёи марказӣ, Қавқоз, Муғулистон, Покистон ва Чин сухан меравад. муаллифони гузориш зикр мекунанд, ки гидроэнергетика асоси низоми энергетикии Тоҷикистон мебошад, ки қариб 93% истеҳсол ва ҳудуди 90% иқтидори муқарраршуда ба он рост меояд. онҳо таъкид мекунанд, ки Тоҷикистон истиқроҷи ангишсангро бо суръат афзоиш дода дар соли 2017 ба 1,7 миллион тонна расонид, ки нисбат ба соли 2010 қариб 10 маротиба бештар аст. инчунин зикр мешавад, ки бинобар сабаби захираҳои ночиз, нафту гази табиӣ дар ҷумҳурӣ хеле кам истихроҷ мешаванд. дар гузориш зикр мешавад, ки иқтидори муқарраршудаи умумии истеҳсоли барқ дар кишвар зиёда аз 6 гигаватт ва истеҳсоли барқ бо ангишт 0,7 гигаваттро ташкил дода, танҳо дар мавсими тирамоҳу зимистон истеҳсол мешавад. мутахассисони Бонки Осиёи рушд интизорӣ доранд, ки талаботи ниҳоии Тоҷикистон ба нерӯи барқ дар соли 2030 ба 3,5 миллион тоннаи феълӣ вобаста ба ҳаҷми сармоягузорӣ ба 4,1 миллион тоннаи бо ҳисоби баробар ба нафт хоҳад расид. Бонк пешгӯӣ мекунад, ки гидроэнергетика то охири 10 солаи мазкур дар системаи энергетикии Тоҷикистон нақши пешбарандаро хоҳад дошт ва ҳиссаи истеҳсоли барқ бо ангишт то соли 2030 ба 9-10% мерасад. дар робита ба истеъмол, муаллифони гузориш бар ин назаранд, ки рӯи даст гирифтани тадбирҳо баҳри баланд бардоштани самаранокӣ дар саноат ва бахши манзил хеле муҳим аст. таъкид мешавад, ки эҳтиёҷоти сармоягузории Тоҷикистон ба энергетика то соли 2030 аз 4,7 то 7,6 миллиард доллар арзёбӣ мешавад. коршиносон ба ҳукумати ҷумҳурӣ тавсия медиҳанд, ки ислоҳоти сиёсат дар нархгузориро анҷом дода, тадбирҳои дастгирии манбаъҳои барқароршавандаи энергия ва такмили заминаи ҳуқуқи сарфаи энергия тавассути тадбирҳои самаранокиро идома диҳад. дар соли 2022 нақши иҷроиши андоз дар шаҳри Бохтар 102% таъмин карда шуд, аммо бақияи қарзи андоз ҳанӯз пурра ҷамъоварӣ нашудааст. дар соли 2022 аз ҷамъи умумии бақияи қарзи андоз беш аз 80 000 сомонӣ кам карда шуд. дар соли 2022 шаҳри Бохтар аз ҳисоби андози дар нақша буда ба буҷет 5 миллион сомонӣ бештар ворид кард. аз нозироти андоз дар шаҳри Бохтар гуфтанд, ки имсол нақшаи ҷамъоварии андоз бо назардошти андози иҷтимоӣ тахминан 30 миллион сомонӣ зиёд карда шудааст. нархи арз. Бонки Миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 18 январ эълон кард. тибқи нишондоди Бонки Миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 14 сомониву 80 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1025 сомониву 29 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки Миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1110 сомониву 49 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни Бонкои Лондон $1904.34 муомила шуд. нархи нафти хом.
нархи миёнаи фурӯши ҳар бушканафти хуми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad фьючерси Лондон $86.78 муомила шуд. Нархи миёнаи ҳар бушканафти хуми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightweight Grad оили Нью Йорк $81.13 муомила шуд.